ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Имрӯз 1 феврали соли 2023 1000 рубл бо қурби давлатӣ 146 сомонӣ, бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк 145 сомониву 50 дирам. ва дар имрӯза навормон 10 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ҳавлаи фурӯшӣ дар назди Душанбинкаи шаҳри Душанбе, квартираи фурӯшӣ духонага дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ яъне Ленский, хонаи фурӯшӣ дар Правсоюзи шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 360 000 сомонӣ, квартираи фурӯшӣ духонага бо нархи 185 000 сомонӣ ва ҳавлиҳои фурӯшӣ бо нархҳои 190, 185 000, 160 000 сомонӣ, 275 000 сомонӣ ва ғайра. Ва инчунин парникҳои фурӯшӣ бо нархҳои 10 000, 20 000 сомонӣ ва вагони фурӯшӣ бо нархи 11 000 сомонӣ ва дигар вариантҳои хуб. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хубро аз даст натиҳед. Лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. Бисёри бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. тамошобинони гиромӣ, ба шумо ширкати Акай Абдураҳмона тавсия метиҳем, ки барои гузаштани сарҳади Россия ва Қазокистон, яъне пересечения границы, ба шумо кӯмак мерасонанд. Агар шумо дар шаҳри Москва бошед, аз ҷои макон ба ҷои макон бурда мерасонанд. мошинҳои нав ва тоза бо тамоми шароитҳои беҳтарин аз ҷумла Wi-Fi, кондитсионер ва ғайра таъмин мебошанд. ҳамаш қоидавӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран WhatsApp, Imo, Telegram доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Dom TJ тавсия метиҳад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди дарёи Душанбинка рӯ ба рӯи мактаби 72 ҷойгир аст, кӯчаи Иззатулло Хайёев 2/3. ҳавли бинои ду ошхонага дорад. дар сеюм ошхонаи ҳамин бино мансарди калон аст. дар якум ошхонааш 5 ҳуҷраи калон аст. дӯстони азиз, як ҳамоми калон, ошхона, меҳмонхона, алоҳида як ошхонаи калон аст. дӯстони азиз, боз дар дуюм ошхона 6 дархона ҳаст. дар умум 6 сотиқ замин, яъне обши агар гирем 6 сотиқ замин ва 11 дархона мешавад. двори калон дорад ва дарахтои мевадиҳандаам низ дорад. барои маълумоти бештар ба рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастанд занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, рақамҳое ки охирашон 8454 мебошанд WhatsApp доранд. нархи ҳавлӣ бошад $300 000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. масоҳати умумии хонаҳо 528 метри квадратӣ мебошанд ва ҳавлӣ дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ, пештар номи ноҳияи Рӯдакӣ Ленский район буд, рӯ ба рӯи бозори Хурока. хона дар доми 10 этажа ҷойгир аст. дар шашум ошхонаш барқ, об ҳаст, лифт кор мекунад ҳама вақта. хона 49 метри квадратӣ духонага мебошад. шкатур, электрикӣ, сантехникӣ кардагӣ материалшам ҳаст. кафел барои ҳамом, ҳуҷҷатхона, кухнӣ, гипрокошам ҳаст. шпаклёвка ҳаст. як слой родбанд задагиай. подразедникош хати коробкаош задагиай. қариб хонара я абой мезанӣ, зиндагӣ мекунӣ. дар хона, дар наздикии хона беморхона, садик, мактаб ҳамаш ҳаст. 200 метр дураи айдом, яъне минтақаи хуб мебошад. ба нархи хона 220 000 сомонӣ. боз муомилаам дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 2910 мебошанд WhatsApp доранд. соҳиби хона мегӯяд ки 90% материали хонара бурдагием, абой мезанаш, зиндагӣ мекунад. WhatsApp-ам аму, яъне WhatsApp дар ин номерое ки охирашон 2910 мебошанд ҳаст. марҳамат. занг занед, пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускоридш кардем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба пурраги беагохи ускарина тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. ҳавли фурӯшӣ дар Правсоюз шаҳри Душанбе. бо диққат гӯш кунед. ҳавли иборат аз 5 дархона мебошад. бинои 1 этажа
як таххона дорад, ҳаҷмаш 3/6 мебошад, хонаҳо 3-аш 3/6, як тур 3/5, як тур дигараш 3/3. масоҳати заминаш 2,3 сотиқ замин, канализатсия, об, свет дорад, ошхона, ҳамом, хонаҳо 2-таш дарун ба дарун мебошад, 3-таш алоҳида. кӯчаи Ҳувайдуллоев, хонаи рақами 228, ноҳияи Сино, наздикии супермаркети Ёбар. аз назди хона маршрути 54, 52, 15, 19 ва 12 ва автобуси 1 мегузарад. нархаш 360 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия, WhatsApp, имо доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб пеши беморхонаи Кӯлоб, доми 18. хона дар 4 ошшона ҷойгир аст. худи бино аз 4 ошшона иборат мебошад. бинои советӣ, духонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ, 2 балкони калон дорад ва нархи хона 185 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати зиракӣ, деҳаи Маҳмада Ғафур, болои аэропорти нав, дуюм остановка. нархи ҳавлӣ 190 000 сомонӣ мебошад. бо камтарак арзон мешавад. 5 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. баракҳоям дорад дӯстони азиз. дар баракҳо кухнӣ, ҳамом, ҳизбхона ва ҳуҷҷатхона аст. об ва барқ ҳама вақта мебошад, мегӯяд соҳиби хона. нархаш 190 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 8099 мебошанд, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. занг занед, пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Истарафшан, пештар номи Истарафшан, Уратепа мебошад. кӯчаи Тал. соҳиби хона мегӯяд ки ҳавлӣ аз 6 дархона иборат аст. наздикии мактаби рӯдакӣ ҷойгир аст. ремонташ замонавӣ, аз 2 сотиқ иборат аст. кухни, ҳамом дорад. документаш тайёр, срочно фурӯхта мешавад бо нархи $80,000. боз ҳам савдо мешавад. сомонӣ ва рублишон ҳар вақта дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, бивши Ленский район, повороти Ленинград, наздикии шаҳри Душанбе, аниқтараш наздикии мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе мебошад. 4 дархона дорад. дар 4 сотиқ замин ҷойгир аст. 3 ошшона. таъмир миёна ва нархаш 400 000 сомонӣ. харидори аниқ занг занад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоргултепа, деҳаи Шурчашма, 6 сотиқ замин ва 3 дархона дорад. нархи ҳавлӣ 160 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед ва хотири расонтон карданем ки ин ҳавлия мо сиёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. масъалакаша дар комментарии ҳамин видео мемонам. марҳамат дар омада тамошо кунед. дар он видео нархи хона камтар, қиматтар буд. ҳозир нархи хона арзонтар шуд, аз сабаби ки срочно фурӯхта мешавад. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. фадомеда ки мақбул шуд. дар комментария видеош ҳаст, дар омада тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Суфиё, пеши стадион. дӯстони азиз, ҳозир дар рӯи экран суратҳои ҳавлӣ мебароянд. суратҳои ҳавлӣ дар чанд ҳолат, яъне дар ҳолате ки як ошшона дошт, баъд 2 ошшона шуд, баъд аз он мансард шуд. хулас ҳама стадиои ҳамин ҳавлӣ дар рӯи экран ҳозир суратҳош мебарояд. ба ҳазур мебинед. ҳозир 3 ошшона, 3 мошинаш, мансард. ҳозир зиндагӣ дорум мегӯяд соҳибош даруш. якум этаж, дар якум этаж ҳамаи дару трезош часпондагиюм. як хонаш ремонт дорад. заминаш 8 сотиқ мебошад. ошхона, оғилхона, об, свет ҳамаш ҳаст. фақат дар имо WhatsApp нависед. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз,
ва нархаш ҳамагӣ 275,000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. оиди ҳуҷраҳош: 2 дар хона, кухни, ҳамомдар, 1 мошина, дар 2 мошина 3 хона ва дар 3 этаж бошад. ҳечи кардагӣ нестанд, лекин метавонед 2 зали калон кунед ё ки 4 та ҳуҷраи на он қадар калон. барои ҳамин ба ҳамин мақсад мо 7 дар хона навистем, яъне 5 дар хона, 1 мошина ва мансарда ва 2 хона тақсим кардем. 7 дар хона. деҳаи суфиё, шаҳри Ваҳдат. 8 сотиқ замин, нархаш ҳамагӣ 275,000 сомонӣ. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. парникҳои фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, яъне Қурғонтеппа, пештара номуш дар повороти аэропорт ҷойгир аст. 3 гармхонаи тайёр аст, дар 11 сотиқ замин ҷойгир аст. нархи якумуш 10,000 сомонӣ мебошад. бо муомила дорад. 35 метр дарозиш, 8 метр паҳмиш, баландиш 350 мебошад. нархи дуюмуш 20,000 сомон бо муомила дорад. 35 метр дарозиш, 12 паҳмиш, баландиш 350. сеюмуш 20,000 сомонӣ мебошад. боз муомила дорад. 35 метр дарозиш, 12 метр паҳмиш, баландиш 3.5. плюс вагони домик ҳастай, 6 дарозишай, 3 метр паҳмиш, кухниш алоҳидаяй, расискияй вагон. нархаш ҳамагӣ 11,000 сомонӣ. бо муомилаам дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, ин парникҳо боз видеоям доранд. ба мо соҳиби ҳамин парникҳо рӯй кардан видеошона, лекин аз сабабе ки видео 2 минуту 50 секунд мебошад, яъне қариб 3 минут аст, мо мутаассифона дар видео монда наметонем, фақат як қисмша мемонем. тамом. агар хоҳед ҳамин видеоро ба пуррагӣ тамошо кунед, ба рақамҳои барои тамос ки дар рӯи экран ҳастанд, дар таги нархаш навистагиаи соҳиби ҳамин парникҳо муроҷиат кунед. ба шумо ҳамин видеоша рӯй мекунам ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. мутаассифона дар имрӯза навормон хона аз шаҳри Хуҷанд набуд, аз шаҳри Бохтар ҳам хона набуд. мутаассифона аз шумо узри зиёд мепурсем, чибаки ҳамхали вариант нашуд, мода пешниҳод накарданд, барои ҳамин намондем. лекин як бародаромон аз мо шахсан хоҳиш карданд ки аз шаҳри Бохтар каттеҷо партоем то 500,000 сомона. иншоаллоҳ кӯшиш мекунем дар наворе ки баъди ин навор мебурад, яъне дар навори оянда, иншоаллоҳ кӯшиш мекунем тезтар бурда меша. дар ҳамон навор аллакай каттеҷои ҳам Бохтар мешавад, ҳам хонаҳои Хуҷанд ҳам мемонем ва ҳам квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ҳам зиёд мемонем. боз як чизро хотиррасонтон мекунем. насиб бошад ба наздикӣ як рӯзада дар канал 2 та квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Ҳисор мебурояд, сёмка алоҳидаш, ва як та дигар квартираи фурӯшӣ аз Мардон мебурояд, ки нархи 1 метри квадратиш ҳамагӣ $460 мебошад. марҳамат метавонед вай кунед. обуна шавед дар канал, то ки ҳамин видеоҳоро пропустид накунед ва интизор бошед. ҳамин камтар пас баъди ҳамин видеои навбатимон мебуроянд ва ҳазур тамошо мекунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.